Салом алейкум, дӯстони азиз, салом алейкум бародаро. Ман ҳастам бо шумо доктор Берӯз. ҳамеша тавсияти хонавод бошед. Салом алейкум я бургад, дӯстони азиз, салом алейкум бародаро. Ман ҳастам бо шумо доктор Берӯз. Ҳамеша тавсияти хонавод бошед. ҳамин канале ки дидем, хай репатсия мекунем, намекунем, нишикори шумо мафирем ки як рӯз дар хотун мешавад. Пеш аз оне ки медонед тамошо мекунед, видеоро лайк гузоред. аз ковери мақсад аз сурат мондани мавзӯъ маълум аст ки ба тамоми ҳамаи мо шумо мақсад сухан дар бораи чӣ меравад. бисёр бародар савол медиҳад ки акай доктор чӣ хели билет масалан. Ин билет барои он аст ки барои кушодашавӣ ҳам стоматология ва барои мисол оператсиони мисол кастуме ки мо билет мехаранд, як пар шими кастум падарка ва 100 пар шими кастум мондагия успед кинем падаркаата мегирем. бо вақте ки мебиёд то ба то бепул мешаванд. мо мисол барои ин одамо масалан тобатош бепул мешавад иншоалло. И мақсад мардум харидорӣ кардастанд. барои харидорӣ кардани билет 915 390 3268 номери телефон Сбербанк ҳаст. Беҳрӯз меброя масалан дар ватсап чек шароҳон мекунем, он масалан чиз мекунем, номнавис мегирем. касоне ки оянда пеши мо меоянд, аз воё мо пул намегирем. 2000 дона буд уҷа аллакай аз 2000 билет уҷа аллакай поён омадааст иншоалло. ма агар прямой эфир дорем иншоалло ки содош мекунем. дӯстони азиз, гапа дароз намекунем. сухан дар бораи адреналин меравад. Адреналин ин яке дар ҳозир аз замоне ки масалан мо зиндагӣ дорем, масалан як дар байни ҷавонон як моддае ҳаст ки масалан оби нушокӣ ки масалан ба монанди химикат ҳамаи мо ҷавонон инро истифода мебарем. барои чӣ ман ин дар салавҳаи мавзӯъ наистам ки масалан адреналин ба марг ба одам мерасонад. бале дуруст аст. дӯстони азиз, пеша ман дар бораи адреналин камтар кӯтоҳ иншоалло ки дар рӯзҳои оянда як видеои кӯтоҳ кардан мепартовам. шумо худтон медонед ки бинед ки дар барои кадом узви организм зараровар аст, масалан ба киҷо хатар дорад. ва дар рафти ҳаёти кории худам масалан дидам ки масалан кадом бародаро масалан аз ҳамин адреналин истифода мебурданд, ба кадом ҳолатҳо оварда расонданд. иноша ҳамаша ман гуфта мегзарам. бидунем видеора тамошо кунем ва ҳам ман кӯшиш мекунам ки видеоҳое ки ба нисбати шумо агар манфиатовар бошад масалан ба шумо пешкаш кунам, шуморо як манфиате бо худ бигирем. пеш аз оне мисол кем аз он видеое ки масалан шумо бемаънӣ тамошо мекунед, ин барои шумо хубтар аст.
дӯстон азиз, дар ҳақиқат ман дар рафти мисол зиндагӣ ки мисол дар шаҳри Москва карда истодам, дидам действительно ки бародарони мову шумо ҳамин адреналин истифода мебурданд. Дар ҳақиқат саҳар мехестанд пеш аз оне ки масалан истифода баранд, масалан мисол оби нӯшокӣ истифода намебурданд, вале адреналин истифода мебурданд. Адреналин аслан ин моддаи химиявие мебошад ки дар тамоми ёди дар шароити ҳозира иро моддаҳои химиявӣ тайёр мекунанд. Ин масалан бале дар таркибиш мисол килокалория дигар чизҳоте ки дорад, масалан бародарони мо шумо аз сабабе ки шабкор ҳастанд, вақте таксиҳо масалан истифода мебаранд, масалан ман гуфтанӣ ҳастам ки ин адреналин бениҳоят ба рагҳои хунгард ва кори дил ва мисол оварда мерасонад ба вайроншавии кори дил, ба вайроншавии узвҳои ҳозима, яъне сурхрудаю, рӯдаю, меъда ва дигар чизҳо ва бисёр ҳолатҳо ба вайроншавии кори гурдаҳо оварда мерасонад. Аз ин ҷумла яхе шутабори худам масалан ки муддати 1-2 моҳ мешавад ки операсияш кардан, аллакай ки қадди худам кор мекард, масалан ҳар саҳар мехест мисол ҳамин адреналин истифода мебурд, вале ман мегуфтам ки истифода набар, ин ҳамаи химиката, вале гапи маро гӯш намекард. Барои ҳамин дӯстони азиз мегӯям ки илтимос мо кори карданро дар кор ки постепенно масалан ба ҳамон обе ки масалан мо менӯшем, масалан обе ки мисол ягон чи добавкаи мисол химиявӣ надорад, мисол ба ҳаваи бигузарем, ин хубтар аст. Барои чӣ? Барои ки масалан вақте худат аз хоб мехезӣ, мисол хобулӯй масалан чӣ хелай мисол вақте ки худат мехезӣ аз хоб, сразу хобулӯ ки ҳастӣ, вақте ки ҳамин адреналин истифода мебарӣ, сразу ҳушёр мешавӣ. Агар як маротиба тамоми организм инсон кори дил мисол корӣ дошта бошад, гардиши хуни инсон ва якбора рафта мисол 5-6 маротиба мешавад. Аз ҳамин ҳолат масалан фаъолияти кори рӯдаҳо ва фаъолияти кори гурдаҳо ва кори дил ва дигар чиз зиёд мешавад. Дар ҳамон ҳолат худо накарда агар мисол бародароне ки масалан аз бемории мисол фишорбаландӣ, аз бемории мисол рӯда ё меъда ва инсулт ва дигар чизҳое ки ташхис мекашанд, мисол бародароне ҳастанд ки масалан девораи мисол венаҳошон мисол суст аст, масалан дар ҳамин камтар ҳолатҳо мисол венаҳошон мекафанд. Мисол агар ҳамин чизҳоро истифода баранд, ин ба марг оварда мерасонад. Ман рости гап дӯстони азиз, як где-то 5-10 минут дигар вақт дорам, метавонам ки суҳбат кунам қадри шумо дар WhatsApp, дар комментария бинависед, иншоалло ки саволотатон ҷавоб мегардонам. Ва чуноне ки гуфтем ки ба марг оварда мерасонад, бале дуруст аст, ба марг оварда мерасонад. баъзан бародарое ки нигоҳ мекунем ки мисол сразу мурданд, мисол шаб нигоҳ мекунем ки аллакай мурд аст, сразу остановка сердца додагӣ аст. Барои чӣ? Барои оне ки масалан ҳамин адреналин вақте ки мо шумо истифода ки мебарем, ин оварда мерасонад ба вайроншавии кори дил. Фаъолияти кори дил аст, мисол вақте тез кор мекунад, ҳама тамоми мисол клапанҳои дилам фарсуда шидан мумкин аст, барои ки ҳамаш химикат аст. Ва аз ҷумла мисол фаъолияти кори гурдаҳо мисол вайрон мешавад аз сабаби тез кор кардан. Масалан мо ҳама рӯза истифода мебарем ку, илтимос бародари азиз истифода набаред ва пеш аз оне ки истифода мебаред, масалан шумо бидонед дар борааш, масалан дар бораи адреналин ақаллан камтара маълумот гирем. Худаш ҳамаш навистагӣ мақсад ба ҷо зарар дорад. Шумо ба ин нависта ҷудо ки дар ин ҷо навистагӣ аст, бовар накунед, чунки ҳар як фирма, ҳар як масалан компанияҳо масалан мехоҳанд ки пул кор кунанд. Аз ҳамин ҷиҳат масалан ман мегӯям ки мисол истифода набаред. Шумо худтон медонед, албатта ки дар шаҳри Москва вақте кору фаъолият мекунед, худтон дар мисол дар складоко кор мекунед, худтон медонед ки аз чӣ мисол иборат аст, масалан сохти состави ҳамин химиявиш, масалан инҳо шумо бовар накунед. Одам продукте ки масалан аз Тоҷикистон, масалан аз қишлоқҷойҳо мехарем,
мисол мехӯрем. Мисол ана моеро бовар кунем ва ё тозатаранд, чем аз инҳо. Дӯстон азиз, дар бораи адреналин камтаре нақл кунам. Мисол хеш табори худам ки номашро намегирам. Ҳар саҳар вақте ки кор мекардем, мехест масалан аз ҳамин истифода мебурд, аз адреналин истифода мебурд ва мегуфтам ки илтимос истифода набар. Вале ҳамон кас гапи маро гӯш намекард. Дар ҳақиқат муддати где-то шояд ки пеш истифода мебурд ва муддате ки мо мисол як ҷода зиндагӣ кардем, где-то як 5-6 моҳ зиндагӣ кардем, ҳар саҳар мехест ҳамин адреналин истифода мебурд. Масалан гуфта ки масалан ман саҳар бихезам кор кунам, мисол хобам ки набара, аз ҳамин истифода мебурд. Дӯстони азиз, бале ман медонам ки бисёр таксистҳо, бисёр одамое ки мисол шабкор ҳастанд, масалан одамое ки мисол реҷаи муайяншон мисол як вақте аст ки то соати 2-3-4 шаб ҳастанд, масалан аз ҳамин дору аз ҳамин адреналин истифода мебаранд. Масалан гуфта метавонам ки ин нодуруст аст ва агар умри одамизод худованд дода бошад, масалан бар 60-70 сол оварда мерасонад ба 50 сол, барои ки тамоми рагҳои хунгард фарсуда мешавад аз фаъолияти корӣ тез, масалан тез кор мекунад. Масалан ҳамин адреналин вақте ки мехӯред тез тапиши дил зиёд мешавад ва гурдаҳорам тез фаъолияти коришон тез мешавад. Масалан мо мисол баъзан бародарони мо мисол тоҷикҳо ҳамин хеле ҳастем ки бояд дар сутка 3-4 литр об нӯшем, вале наменӯшем. Аз сабаби нанӯшидани ҳамин об масалан гурдаҳо метавонанд аз фаъолияти корӣ боз монанд. Чуноне ки ман гуфтам, ҳамон хеш табори худам масалан бисёр истифода мебурд, оварда мисол ҳамин адреналин оварда расонид ба фаъолияти кори гурдаҳо аллакай суст шуд. Агар дар ҳолате ки масалан фаъолияти гурдаҳо агар 4-5 маротиба агар кор мекард, ҳамин мисол оварда расон шояд ки 10% кор мекунад, шояд ки не. Як муддати 2 моҳ мешавад, операсия кардан, мисол гурда часпондан, гурдаи мисол бародарша гирифтан часпондан. Ин бениҳоят мисол аз ҳама операсияи мисол мушкил аст. Пеш аз оне ки масалан операсияи гурдара мекунӣ, масалан бояд донор ёфтан дар кораи. Донор ҳар кас шуда наметавонад ва гурдаи солима мишка дода наметавонад. Мисол гурда дар бозори сиёҳ масалан мисол ҳар кас дода наметавонад. Мисол хеле духтуро байни духтуро мисоло кору чизо, лекин гурдара мехарӣ бо нархҳои қимат. Мисол ира ман ҳеҷ чӣ гуфта наметавонам. Масалан барои ҳамин дӯстони азиз, аз ҳамин мисол моддае ки мисол химиявӣ ки ба монанди адреналин нависта мебаронанд, мисол истифода набаред, чунки ин адреналин оварда мерасонад ба вайроншавии кори дил, ба вайроншавии мисол узвҳои ҷисман, яъне сурхурдаю меъда ва ба вайроншавии ҷигар, ба вайроншавии масалан гурда, ба вайроншавии масалан асаб оварда мерасонад. Баъзан бародарон мисол аз сабаби бисёртар истифода бурдан асабонӣ бад мешаванд. Албатта ки вақте дар тамоми организм вақте ки давлени баланд ки шуд, слишком аз меъёри муайян, давлени одамизод нормаи инсон 120 ба 80 аст. Барои ҳамин дӯстони азиз, имрӯз рост камтарак як муддате бекор мондам. Шояд гуфтам ки як ҳамин видеое ки кунам ба саҳми бародароне ки масалан аз ҳамин адреналин истифода мебаранд. Шояд ки бародаро бидонанд, шояд ки надонанд. Як видеои хуб аст, масалан дар ҳар давру замон ҳар кас фаҳмода наметавонад. Барои ҳамин дӯстони азиз, касоне ки подписчикони ман ҳастед, масалан аз ҳама шумо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад, аз ҳамин чизҳоро истифода набаред. Пеш аз оне ки шумо истифода мебаред, дар ҳамон магазинҳо масалан кофеи натуралӣ, кофеҳое ки масалан натурални ҳастанд, савдо мекунанд. Масалан шир гирен, истифода баред, саҳаро хеле истифода баред. Ин бениҳоят хубтар аст, чем аз оне ки масалан ин мисол аз моддаҳои химиявӣ тайёр карда шудааст. Шумо дар ҷо нависта шуда килокалория, мисол натрий, таурин, карнитин, витамини B6, B12, ин чизҳои вақте ки нависта шудааст, масалан шумо инҳоро бовар накунед, чунки мисол ҳамаи химикат аст. Чуноне ки гуфтем,
оварда мерасонад ба масалан ба чӣ ба бемории саратон оварда мерасонад. дӯстон азиз, ба монанди ҳамин масалан бо energy drink гарила ҳаст, масалан ин чизҳоро истифода набаред. дӯстон азиз, бовар ки мехоҳам бо шумо ҳам суҳбати хубе дошта бошам. суҳбатҳо бисёр аст ва рӯзҳои муайян эълон кунем ки масалан савол-ҷавоб бар саҳми ҳамаи мо шумо шавад, шумо бидуни дастгирӣ кунед. ин акнун масалан бовар ки муддати 2 сол мешавад, масалан ман кӯшиш кардастам канали мо нав 6000 подпис мешавад. дӯстон азиз, ман гуфта истодам масалан рӯзҳои наздик барои видеои спермограмма мебирояд, масалан барои тамошо кунед ва кабинетҳое ки масалан ман мондагӣ ҳастам, мисол кабинетҳоро тамошо мекунед. барои мисол билет гуфта зем билет тамом нашудааст. вақте ки билет тамом шавад ман мегӯям билет тамом шудааст. билет ман барои чӣ гуфта, ин билети мо конкурс нест, масалан конкурс нест. вақте ки билет мехарӣ мисол ҳамчун як бародар, ҳамчун як саҳмгузор мисол ба мо мисол дастгирӣ мекунӣ, 10,000 билета мехарӣ. вақте ки худат пеши ман омадӣ, мақсадан ҳамун билет мисол ному фамилията дар компютер ман мезанам, нигоҳ мекунам ному фамилият ҳаст дуруст, мисол ман аз ту пул намегирам. то он даме ки масалан ман фаъолияти кори ман дар ҳамин ҷай ман зинда ҳастам, аз ҳамун бародаро ман пул намегирам. ва 10,000 дона ки билет ки тамом шид, масалан мо қатъ мекунем, шартнома мебандем ба ҳама бародароне ки мисол билет харидагӣ ҳастанд, аз ман масалан меоянд чизҳоро мехаранд. масалан тавбатош бепул мешавад, стоматология, масалан оператсиония, чизое ки бошад ман хидмат хуб мерасонам ба ҳамон 10,000 нафаре ки масалан аз ман билет мехаранд. ва чуноне ки гуфтам 10,000 кроссовки масалан падарка ва 100 донаега масалан чиз падарка шими кастум, ростига шими кастум масалан ҳамун 10,000 ки хариди як падарка, як аддуши барои мисол болида кардани бародарони мисол хидмат. корро масалан барои шумо кардаастам. ростига ҳама хел меҳнатҳое карда истодам ки масалан шумо бародаро бидуни дастгирӣ кунед, кӯмак кунед. ва ба монанди намии масалан хел дафтарҳо мисол чӣ кардагӣ ҳастем, ин компютер қатӣ ва билет ҳамаи номи бародаро сабт карда мешавад. масалан касоне ки билет мехаранд, билет 10,000 915 398 32 68 карда бо номи Беҳрӯз Маҳаммадҷонович бидуни харидорӣ кунед. ин барои шумо хубтар аст. аз ҳамун пуле ки масалан шумо ҷамъ мешавад, ина фикр накунед. половина ин масалан ман мисол баъзан банкҳое ҳаст ки половина мисол мара дастгирӣ мекунанд. иншоаллоҳ бинем агар ки масалан мисол бениҳоят бародарон мисол дастгирӣ кардагӣ ҳастанд, помещение додагӣ ҳастанд, мисол литсензия ва аппаратҳои қимат дар кора. ҳар як боре ки масалан шумо мебиёед пеши ман, мисол мепурсед ки ака доктор масалан дастгирӣ мекунам, кӯмак кун. дӯстони азиз, бениҳоят мехоҳам ки ҳамаи дастгиритон кунам ки шумо роҳат кунед, дар ҳамин ҷое ки бошед роҳат кунед, масалан дам бигиред ки действительно ҳамин акамон мисол дастгирӣ кардааст, кӯмак кардааст. вале аз сабабе ки масалан ман мисол чизоро надорам, ҳамин аппаратҳоро ки надорам, тамошотон мекунам, меистам нигоҳ мекунам, чӣ кор кунам. дӯстони азиз, ҳар боре ки масалан ҳамин мову шумо дар клиникаҳо медироем, бовар мекунед намекунед, шумо пул метиҳед, аз 1000 сум боло пул метиҳед. дӯстони азиз, хай дар тамоми дунё медисина ин мисол ба пулае, ин бепул шуда наметавонад. дӯстони азиз, барои ҳамин ман ҳамихел кӯшиш карда истодам ки масалан бё дастгирӣ кунем, кӯмак кунем. фақат ҳамин подписчикое ки масалан ҳаминҷо 6000 ресидагӣ аст, ҳамин 6000 агар мисол 2000 мисол харидорӣ кунам. масалан дӯстони азиз, ман қасам ба худо ягона мехӯрам, кӯшиш кардаастам ки тамоми ҳамин бародар мисол тоҷикони худмона дар ҳамин боло бардорам. вале нигоҳ мекунам ки мақсад худам дар ҳамин балота задагӣ ҳастам. мақсад кӯшиш кардаастам ки биром ҳамин балота. шуморо вақте муроҷиат мекунам, дӯстон албатта ки дастгирӣ кунед. барои як сообщество кардан, барои реклама кардане ки масалан ҳамин видеоро реклама кунед, ростига ман номшуро намегирам. ҳамин қадр кӯшиш кард зора кардаастам, бародаро дастгирӣ кунед, ҳамин ютуба ки бинед, албатта бародаро фалон
ҳиндустон бурдан дастгирӣ кардан, фалон ҷо бурдан дастгирӣ кардан, збор мекунанд. ҳамун зборуда мақсад ман худам мисол худам метавонам ҳамин оператсияро карда. Ман ба худо қасам ҳамин оператсияе ки ҳозир мегӯям ман ханда мегирам ҳамин оператсияро. ҳеҷ кас мисол ашками очас масалан мисол профессор набуромад, масалан духтури бақувват набуромад, лекин ҳамин морам хондем. Агар мисол сабот ки намедоштем масалан инҷа ман тартас намекардам, мисол пеши бародаро мақсад чиза мекардам. Барои ҳамин дӯстони азиз, вақте ки худат медорӣ видеоро тамошо мекунӣ, бидроен дастгирӣ кунен, кӯмак кунен. Ва гуфтанӣ ҳастам дӯстони азиз ки ростгап рӯз пеш камтарак ҳолате ки рух дод ба ман ки ӯ ҳолат никогда бахшиданӣ нест. Ва гуфтанӣ ҳастам дӯстони азиз, он касоне ки масалан кори хатогӣ карда нисбати ман, хатогӣ накунед ки ин дафъа бахшида намешавад. Ва ман медонам ки ман хитоб ба кадом бародар кардам, накунед ин корро. барое ки ҳар одам номардӣ карда метавонад ва номардӣ накардам ин намекунам. Ин дафъа ки шавад масалан ман номардиро хуб мекунам. баъд шумо худтон мебинед. Ин бина барои ҳамун бародаро дахл дорад. ва ҳамарӯза бародаро мерем масалан охи мисол обрезаниеро масалан хатна кардан ин ваям мекунем. Масалан охи бародароро дар пешон мемонем, мегӯем эй бародаро биёед ҳамин ин билетҳоро харидорӣ кунед, ҳамин пеши ман ки омаден ҳамин як хатна кардан ку мисол пеши урсо меравед, пеши клиникаи урсо меравед, масалан меравед анализ ин вай меспорӣ, як 30,000 зиёд мепарӣ. мегӯем эй бародаро ҳамин чизоро ман бепул мекунам, биё як дастгирӣ кунем. хай баъзан бародарое ки масалан касал шудагӣ ҳастанд мефаҳманд ва баъзан бародаро намефаҳманд. барои ҳамин дӯстони азиз ҳамавақт аз шумо эътиборот хоҳиш мекунам, хай дастгирӣ кунед. дар ютубу тоҷик ҳам масалан бисёр бародарои нестанд ки масалан духтурое нестанд ки масалан хизан дар ба дар ёрдам кунанд. рости гап як ду рӯз пеш буд фанду фиребон кардан, дар фанду фиребон кардан рафтам залогмон гирифтам. барои ҳамин бародаро ба чӣ мушкилиёт дучор мешам, рости гап ман медонам, худо медонад. барои ҳамин дӯстони азиз кӯшиш кунед, чем ҳамун одамое ки масалан конкурс мекунанд, масалан фанду фирептон мекунанд, масалан бародарое ҳастанд ки мегӯянд хучу ба даҳони кушода мегӯянд ки масалан 500,000 тратит кардам, ягон мошин бурд накардам, 1 миллион тратит кардам, мошин бурд накардам. барои шумо гуфтанӣ ҳастам дӯстони азиз, ман медонам 2000 додан мисол бениҳоят мушкил аст, лекин вақте ки пеши ман мебиёӣ ку вақте ки пул додагӣ харидаги ку бо сари баланд мегӯӣ ки акара ман дастгирӣ кардагиам. хай бинем ки нашава, хай масалан муроҷиат мекунем ба ҳамун касоне ки пулдор ҳастанд, муроҷиат мекунем дӯстони азиз. касоне ки мисол ёрдам кардагӣ ҳастанд, ёрдамшон конкрета мекунам. вақте ки мисол мо спонсори конкрета пайдо кардем, албатта ки ба пул мешавад. бовар кунед тамоми дунё ба пул аст, тамоми дунё. агар ҳамин одамизод агар дар шикамаш ягон чи нахӯра, ҳамин жилудкарам касал мешавад, бемор мешавад, одамизод мемира. ҳамин шаб хобра мисол як сутка ҳеҷ чиз нахӯр, мемирӣ меравед. моам одамизодем, кӯшиш мекунам ёрдамтон кунам. реально ҳама бародаро ёрдам мекардагӣ, ман бидонам, худо худаш бидонам, лекин аз паси бародаро масалан гап шунавидагӣ ҳастам. мисол морам қарздор нестем, не қарздор ҳастем. бародарое ки дар вақти коронавирус дастгирӣ мекардагианд, мисол пули воёра додан дар ку бечораҳо чун модарошон бемор ҳастанд. масалан бародарое ки аз ман қарздор ҳастанд, бо ман мисол хай дилам намешавад. мо ҳамин мусулмон маъно масалан ин хелае дилаш мулоимае, пастани дилаш намешавад. очашао мара бихе бра як клиника ярсо бра ҷош намега ки масалан я ӯзӣ кардан 4000 5000 ай. дина худам я бародара бурдагӣ ҳастам, масалан бародар раднои худам мақсад 8000 додагӣ ҳастам, мисол дар клиника мисол як узи мисол машонка мисол узи мисол
хоёш кардем ва я анализ супордан 4000 супордагӣ ҳастем. Барои ҳамин чиба ки мо масалан ҳамин бародари тоҷики худмон дастгирӣ намекунем. Абача мошин қатъи занг мезанем, мерем мебинем ту. Ака миннат нашавам пеш Парвардигор, дар ҳамин вақти коронавирус бовар ки бениҳоят ҳамин сарам гаранг мешуд. Ака дар балнисаш вайс отдельно ёрдам карданаш вай отдельно буд. Дар ин вайш отдельно ёрдам мекардем. Барои ҳамин дӯстони азиз, ана ҳар видеое ки мекунем бидроен шерои нар, шербачаҳо абр мисол бидроен дастгирӣ кунем, мисол дастгирӣ кунем, як бор шербача бишем, як бор бовар кунед. Баъзан бародаро фаҳмидиянд ки мо мисол конкурс мисол ана клиника дорем, ая тараф вымагат кардааст масалан. Ая тараф ки клиника дора ака доктор акай сусо. Барои ҳамин мегӯям дӯстони азиз биё дастгирӣ мекунем, кӯмак мекунем, иншоалло ки ана якдигарро дастгирӣ мекунем иншоалло. Я бародаро кадме занг зада ки хайко алло мегем. Алло. Алейкум ассалом. Чӣ кардӣ бачаҷон? Хайр. Шего чӣ кардӣ? Кору хуб омад инҷа? Метавонам баъди прямой эфир қади суҳбат кунам. О дар прямой эфирм дар ютуб. Метавонам? Ҳозир ман қади мисол дар ҳамин эфир кам дарак суҳбат кунам. Мисол времям камай. Хуб, ана шумо занг мезанам. Хуб, браҷон. Майли. Ва дӯстони азиз, хайр бениҳоят миннатдор ҳастам ки масалан медироен масалан комментарияи хуб менависен. Ман бениҳоят шод ҳастам. Хайр баъзан бародарои дорем ки масалан бениҳоят дилшон соф аст. Масалан вақте ки ҷурагӣ мекунам ба як кас, ба пули мол ҷурагӣ намекунам. Рости гап бовар мекунед ҳамин сариманда ҳазору як мушкилӣ аст. Ҳазору як хеле мушкилие ҳаст ки худоё товба кардам. Инам худованд худаш мушкилиҳои моро ҳал мекунад. Ба ҳар ҳол дӯстони азиз, биё якдигарро дастгирӣ мекунем, кӯмак мекунем. Ҳамин хеле мекунем ки ана як кас бина, ягон миллати дигар бина, мисол ҳаловат барад. Иҷа мо масалан сухан дар бораи мисол беморӣ меравад. Масалан ёрдам кардам дар кор дар пеши ман бояд хеле фоне бошад ки масалан дар бораи кадом беморӣ масалан сухан меравад. Барои ҳамин дӯстони азиз, ҳам хеле кардам дар кор ки дастгирӣ кардам дар кора. Алло. Ена бу вақте ки телефонам мебардорӣ, бо телефонам мекашам. Барои ҳамин дӯстони азиз, биё ҳамакаса дастгирӣ мекунем, кӯмак мекунем. Ҳеҷ гап надорад. 2000 мисол на ту бой меша, на ман бой мешам. Барои ҳамин дӯстони азиз, биё якдигарро дастгирӣ мекунем, кӯмак мекунем. Иншоалло ки ҳам барои ман, ҳам барои шумо фоида дорад. Аз ин сабаб масалан аз як ҷиҳат вақте ки ман мисол фаъолияти корӣ мисол дар бораи ҷарроҳӣ, вақте ки дар бораи масалан мисол табобатҳо ки вақте мекунам, мисол бародарои мо масалан ҳамчун аз бемор ҳастанд, ҳамчун гул барин мешукуфанд. Вақте ки ман мебинам шуд хеле роҳат мекунам, мегӯям нигоҳ кунед, ин самараи масалан ҳамун хондагие ки масалан аз Тоҷикистон ба Федератсияи Россия омадан, хондан, азобу машаққат кашидан, ин ҳамаш ҳамун азобҳое. Барои ҳамин дӯстони азиз, биё якдигарро дастгирӣ мекунем, кӯмак мекунем ва канала мисол поделиться мекунем, дигаро ки метавонанд подписаться кунанд. Хай намедонам рост гап бо чӣ сабаб мисол бародаро подписаться намекунанд. Ман рост гап кадме подписаться мекунанд, раҳмати калон кадме подписаться намекунанд. Хай мисол ба вашам раҳмати калон. Барои ҳамин дӯстони азиз, ҳамавақт кӯшиш мекунем дастгирӣ мекунем. Барои ҳамин дӯстон, алло. Алло. Алло, лабай.
علیکم السلام و رحمت الله. خدا را شما سوزین. میتونم بعد افیر صحبت کنم خدمت. معلش شما زنگ. و دوستان عزیز ما شب بخیر میگیم ان شاء الله که همیشه تنسیت خانم باشه. خدا نگهبان باشد. خب من